ассалому алайкум. Барои чӣ шикоятҳои невроз дар бисёр вақт шабона авҷ мегирад? Дӯстони азиз, барои он ки рӯзона инсон бо ягон кор машғул мешавад, ё дар шароити хона кор мекунад, ё дар кӯча кор мекунад, мисол бо касби худаш машғул мешавад, шабона бошад, кор тамом шуд, ягон мисол хобби бозӣ ёки кор адо мешад, бо хаёлҳое ки ана ҳамин одамро мисол нороҳат мекунад, бо ана ҳамин хаёлҳо ади нади мемонанд. дидед, ана акнун бисёри одаме ки невроз дорад, бо хаёлҳо мисол кор карда наметавонад. барои ана ҳаминам мисол психотерапия лозим. барои ана ҳаминам мисол бемор дар ҷараёни сиҳатшавӣ худаш иштирок карданаш лозим мешавад. адреси мо шаҳри Старавшан, клиникаи Зулайхо. Рахмат.